дар навиштаҳои муқаддас худо эълон кард ки масеҳ меояд то наҷотдиҳандаи ҷаҳон шавад. ҳаёти исо шаҳодат медиҳад ки ӯ дар ҳақиқат оне аст ки пайғамбарон пешгӯӣ карда буданд. ишаъё пешгӯӣ кардааст ки бокираи обистан шуда писар хоҳад зоид. пас аз асрҳо тавлиди исо иҷроиши он пешгӯӣ буд. навиштаҳои муқаддас эълон карда ки муқаддаси тавлидшаванда писари худо номида мешавад. ин маъно дорад ки исо аз ҷиҳати рӯҳонӣ на ҷисмонӣ писари худо номида мешавад. мо инро мебинем дар он ки ӯ чӣ гуна ҳаёт гузаронд. ӯ бемории одамонро шифо медод, гуноҳҳояшонро мебахшид, онҳоро сӯи худо бармегардонд ва дар малакути абадии худо барояшон ҷой ваъда мекард. ӯ худро чун қурбонӣ дар ҷои онҳо пешкаш кард ва боз зинда шуда маргро мағлуб намуд. исо гуфт: ҳеҷ кас аз ман ҳаётамро гирифта наметавонад, ман худам онро медиҳам. ҳаёти исо на танҳо навиштаҳои пайғамбаронро иҷро кард, балки ростии каломи муқаддаси худоро низ тасдиқ намуд. пайғамбарон эълон мекарданд: каломи худованд беайб аст, каломи ту эй худо абадӣ аст. исо худаш гуфт: осмон ва замин гузаронанд, аммо суханони ман ҷовидониянд. исо омад то ба мо ҳаётро ба пуррагӣ диҳад. лек вақте одам дар боғи адан ба худо итоат накард, интихоб намуда ба роҳи худ рафт, ин кораш ӯро аз офаридгор ҷудо кард. навиштаи муқаддас мегӯяд: ҳама гуноҳ кардаанд ва ҷазои гуноҳ марг аст. маънои ин марги рӯҳонӣ аст, яъне абадан аз худо ҷудо шудан. вале чунон ки худо гӯсфанде дод то дар ҷои писари иброҳим мурад, ҳамчунин ӯ исои масеҳро фиристод ки дар ҷои мо мирад. ҳаёт, марг ва иҳёяш муносибати байни худо ва онҳоеро ки ба ӯ бовар мекунанд барқарор намуданд. ононе ки пайрави исо мебошанд, на танҳо гуноҳҳояшон бахшида шудааст, балки аз маҳкумияти абадии худо ҳам наҷот ёфтаанд. онҳо биҳиштианд ва бо ӯ абадан зиндагӣ мекунанд. ин аст ҳаёт, озодӣ аз айбу қудрати гуноҳ ки исо имрӯз ба ҳар кас пешкаш мекунад. маънои ин динеро қабул кардан нест, балки ба исо имон доштан аст ки мегӯяд: ман назди дар истода дарро мекӯбам. агар касе шунаваду боз кунад, наздаш медароям. маънои ин сӯи худо баргаштан ва ба исо таваккал намудан ки ба ҳаёти мо ояд, то гуноҳҳоямонро бахшад ва моро он сон намояд ки мехоҳад. ин кифоя нест ки бо ақл ба даъвоҳои ӯ розӣ шавем ва ҳиссиёте дошта бошем. мо ӯро бо файз ба воситаи имон қабул мекунем, бо хоҳишу иродаи худ. вақте одамон тайёр ҳастанд ки пайрави исои масеҳ шаванд, онҳо метавонанд ба ӯ дуои оддие гӯянд. шояд шумо ҳозир тайёред ки ҳаётатонро ба худо кушоед. агар чунин бошад, метавонед ба дуои зерин ҳамроҳ шавед, хомӯшона дар дили худ: худованд исо, ман муҳтоҷи ту. раҳмат барои дар салиб мурданат барои гуноҳҳои ман. ман ба гуноҳҳоям иқрор мешавам ва тавба мекунам. ман дари ҳаётамро мекушоям ва туро чун наҷотдиҳандаву худовандам қабул мекунам. раҳмат барои бахшидани гуноҳҳои ман ва додани ҳаёти абадӣ. маро ҳамон одаме соз ки худат мехоҳӣ, чун ман пайрави ту мешавам. آمین. عیسی درباره پیروانش گفته: گوسفندان من آواز مرا میشناسند، من آنها را میدانم و آنها مرا پیروی میکنند.
برای چشیدن حیات پررو و فراوان که عیسی وعده کرده بود، پیروانش با خدا هر روز در دعا و خواندن کلامش گپ میزنند. آنها به دیگران آیید او نقل میکنند و همیشه با آنهای وا میخورند که او را دوست میدارند و پیروی میکنند. وعده زیبای او را در یاد داشته باشید. همه قدرت در آسمان و زمین به من داده شده است و اینک من با تویم همیشه تا آخر جهان.